Ассалому алайкум мардуми меҳнаткаш. Умедворам ки ҳаматон созен хубен. Чӣ хеле медонед дар канали мо абзори телефонҳои фақат ва имрӯз мо мехоҳем ки дута телефона видео кунем ва пешкаш шумо кунем ки ин дута телефон якдигар чӣ фарқ доранд ва кадомша стоитаи харидан. Телефони яками мо Poco S51. Телефони дуюм боша Redmi A2 Plus. این تلفن ایش چی فرقیه دارد؟ حاضر میبینیم و خاراکتریستیکاشون یکدیگر چی فرقیه دارد؟ ایش همونی در ویدیو امروزه میفهمیم. خیلی سر میکنیم ای Redmi A2 Plus. در درون коробкаш телефона, как обычно, телефон дар дуруни пакет ва чиқдор ки медонен Redmi A2 Plus дар видеои пештарам то 7000 рубла видео кардаги будем. Кадоме ки тамошо кардаги нестай, метавонем бидроин тамошо кунем. Ина ҳамин видеои ва дар оҷам фаҳмонда будем ки дар дуруни коробкаш то як дона кабел, як дона блок дора барои заряд мондан. Тамом. Сар мекунем анбокси телефони дуюма ва мебинем ки дар дуруни коробкаш این تلفن چی داره؟ Poco S51. اینم коробкаш ранги ҳами Redmi A2 Plus ҳуй мешава. Чӣ хеле ки A2 Plus упаковка кардаги фикр мекунем, ҳамиам фикр мекунем, не точно ҳамиам ҳамун хел ҳуй мешава. Ягон фарқият надорад. Инам ранги A2 Plus маҳкам кардаги. Дуруни коробкаш дар чӣ дора? Дута қоғози бекорае ки мақсад ва ранги Redmi A2 Plus як зарядник дора ва як кабел. Тамом. Ягон чизи надора ки хеле одам вау дивид шавад мақсад. Чизе ки дар дуруни комплекти телефоно буд, мо дидем ва сар мекунем абзори худи телефонора. Телефонҳо на самом деле ҳардаш иш да иш монанда ва ягон фарқият надоранд. Фарқият дар чие? Оперативкаш 3 ва дигараш бошад 2. Яъне ки S51 Poco S51 оперативкаш 2 гига ва Redmi A2 Plus бошад оперативкаш 3 гига. Ин ҳами қадар фарқият доранд. Тамом. Батарейкаи ҳардаш 5000 мач дар 1 соат. ҳардаш отпечатка дорад. Размери дисплеёшон бошад 652 дюйма ташкил мекунад ва процессоре ки дар ҳарду телефон ҳаст, ҳардушам як процессор. Ин телефон почти фарқият надорад. Тоқа процессораш камтар фарқ мекунад. Тамом. Остальниш ҳамаш ягай. Даже динамикош, качествои камераш, ҳамаи чизаш, даже зарядникое ки дар даруни коробкаошон истодаги, ҳардаш якай. Ба як чизи дигар гуфта намона ки агар кадоме ки мақсад хеле рангора вибр мекуна иша ба иш, A2 Plus кадом рангора дорад? Ина буромадагиай ва Poco S51 кадом рангора дорад? Ина ҳамиҷода буромадагиай. Ва ма чиста айхадам, чи советон метам барои харидан. Дар куҷое ки мақсад мебинен кадомаш ки арзонтара харидан гиред. Ҳардушам як чизай. мақсади асосӣ чист? Мақсади асосӣ ки шароита нигоҳ кун ва кадомеша ки арзонтар мехоҳӣ ва мехоҳӣ ки ҳамин телефон истифода барӣ, кадомеш ки арзон ай ҳамуша метавонӣ бихарӣ ва истифода барӣ. Агар хоҳем ки заказ кунем аймо, дамо нархи ҳардаш я намуда ина номерое ки поёнда ҳаста ё ки Instagram метавонед занг бизанед, заказ кунед ва мо шумода дастрас мекунем.